Марай дур мебинам хешу таборо бояд боинатам ки мешавад илон ором бояд флаги сурху сафеди сабза бардорум баъди задани зарба ояндада ҳама ҷанговарои ки тоҷикам. Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷӣ қарор дорем ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ва пеш аз сарчаи видеоролик дӯстон аз шумо хоҳиш мекунем ки лайку комментария хати моро дастгирӣ кунед, чунки бе лайку комментария YouTube видеоҳои моро пешкаши тамошобинон намекунад. Лайка нокаут карда бошед, мо сар мекунем. чанд рӯз пеш чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов нависонд ки дӯсти ӯ Ислам Махачев довталаб барои камарбанд мебошад ва ба тарафи Гейҷи гуфт ки ту довталаб барои камарбанд нестӣ, пас ҳамин сабаб хаб кун. Ҷастин Гейҷи ба Ҳабиб Нурмагомедов чунин ҷавоб дод: дӯсти ту ду ғалаба дора ва бар ҷанговарони топ ва шумо мехоҳед ки вай барои камарбанд мубориза бара? Се бохти ман ин чемпиони пешина, чемпиони муваққатӣ ва чемпиони ҳозира мебошад. Ислам рақами 14 ва 6 бурид ки дар муддати кӯтоҳ муҳорибаҳоро қабул карда буданд. Ором бош чемп, дигарон дар навбат истед ва фаромӯш накунед ки дар рӯ барои шумо Дориюш истодагиай. Рости гап ман фикр намекунам ки ин гапҳоро Ҳабиб худаш нависонда бошад. Ӯ каси дигарро маҷбур кард то ки гапҳоро нависонад. Ҷавоби Ҳабиб Нурмагомедов ба Ҷастин Гейҷи: Ҷастин, ман фикри хидмат дорам. Ту имконият доштӣ ва ту ин имкониятро аз даст додӣ. Аммо ман бо ин розиям ки ту айни ҳол барои ташкилот шавқхуварӣ ва ҳамчунин ту наметавонӣ серия аз 9 ғалабаро дар UFC рад кунӣ. ҳар касе ки 9 ғалабаи пайҳам дора, ӯ барои муҳориба ба камарбанд арзанда ҳай. И фарқ надора Ислам Махачева ё ки ягон каси дигар. Ту метавонӣ ягон ҷанговарро пурсӣ ки серияи 9 ғалаба ин аллакай басанда ҳай барои камарбанд мубориза бурдан. Албатта меган ки ҳо. Дана Вайт қариб таздиқ кард ки Гейҷи довталаб барои камарбандай. Ҷастин Гейҷи дар ҷадвал ҷои дуюма ишғол мекунад ва фикр мекунам ки дар формаи хуб қарор дорад. Ислам Махачев боша дар ҷои 4 қарор дорад ва ӯ чунин ҷанговарро шикаст додагиай, ба мисоли Дрю Добер, як Мойз, Дэн Хукер. Барои ӯ шояд як ғалабаи дигар дар корад, то ки барои камарбанд ҷанг кунад. Чунин фикр дорад президенти UFC Дана Вайт. Хотиррасон мекунем ки Гейҷи гуфт ҳамин ки соҳиби камарбанд шава, ӯ ҳатман бо Ислам Махачев барои муҳофизати камарбанд муҳориба мекунад. имрӯз маросими рӯ барои Фазлиддин Обидов ва Андрей Августои бразилӣ дар шаҳри Мински, Беларус баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Фазлиддин Обидов ва Андрей Августо барои камарбанди вазни сабуки ташкилоти Open FC баргузор мегардад ва ҳар дуи ҷанговарон омодагии хуб дидагианд ва бо як боварӣ як муҳорибаи хуб ба пешкаши тамошобинон мекунанд. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки мо аллакай аз куҷо ва соати чанд тамошо кардани ин муҳорибаро ҳамчун видеоролик омода кардагием ва пагоҳ пешкаши шумо мегардонем. аз ҳамин сабаб ба шабакаи мо обуна шавед, лайку зангулачаро шата хати задана фаромӯш накунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худтонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша бо шабакаи нокаут тиҷӣ бошед. хайр.